ассалому алайкум, бародари азиз. Имрӯз ба шумо яъне ки мавзӯи мо киви кашлук сохтанае ба шумо пери кашлука нишон дода будум. Дар ин навози киви кашлукам ба шумо нишон медиҳем чӣ хел экстраса кардана, чӣ хел вай кардана. Ба воситаи ҳамин чӣ хел дар мо пери кашлукда партофтана перевода нишон медиҳем. Бародари азиз, дар ин банковский карта ёки мисол ай банк пардохтан шарт нестай. Дар ҳамон банкоматҳо ҳастай, дар вақти телефони мобилида шод мепартоем ку ба воситаи вай банкоматиам партофта мешавад. Бародари азиз, бисёрша киви нависага, киви кашлукда медурем, номеротонро менависем, баъд дуюмда номерое ки пафтор менависем мепартояд ҳамун терминалҳо банкоматҳо мепартояд. Дар ҷа бародаро ҳозир ман чӣ хел экстраса кардана ба шумо нишон медиҳам. ҳозир мумкин видеои ояндада дар ҳамун ба пеши банкоматҳо рафта ҳамун вайда марказа нишон медиҳем шумода чӣ хел дуромада через банкомат партофтана. ҳоз шумо регистрация кардана ёд гирем. дар ҷа бародаро саздат кашлок мекунем, баъд медуроем. Иҷада хай бародари азиз, ман ба воситаи компютер дуромадагиам, ба воситаи компютер мисол нишон додистам, лекин ба воситаи телефонам мешавад. Google Chrome да медуроем, менависем ина kiwi.com менависем, медуроем ки ҳамин хелда меброя, баъд регистрация мекунем. баъд регистрация кардан ҳозир як чизро мефаҳмонам шуморо. Агар телефони iPhone дошта бошед ҳам мешавад. iPhone да App Store да медуроем, загрузат мекунем, киви кашлок менависем меброя. Google Play да медуроем, Google Play да даму айвал iPhone фаҳмонам шумо. Агар телефони iPhone Apple дошта бошед, App Store app ҳаста, App Store даму телефонтон ҳаста, дар телефонтон авай да медуроем, менависем. ҷои поиск дора, ҷои поиск да менависем киви кашлок меброя ёки қиви менависем меброя ба англисӣ, агар ба русӣ наброя. Инида Google Play да медуроем, яъне ки ҳамун Play Market да медуроем, дар ҳамҷа менависем киви кашлок менависем меброя. вақте ки дар ҳамҷа нависем бромад, скачат мекунем, дар ҷа регистрация кардагем ку имейлтонро менависем, паролтонро менависем, медуроем, кортонро шурӯъ оғоз мекунем. ҳозир дар ҷа хулас гапро дароз накунем, вай кунем, шуморо созат кашлока нишон кунем. бародари азиз, дар ҷа ма ҳамун регистрацияро менчиқем, созат кашлока менчиқем, баъд дар ҷа вай пайдо мешавад. созат свои кашлок, дар ҷа номерро мегирем. дар Тоҷикистон бошем, дар Россия бошем, Россия, дар Тоҷикистон бошем, дар Тоҷикистонро мегирем. Ӯзбекистон, Тайланд, Тоҷикистон мегирем. дар ҳамҷа номеротонро менависем. номеротонро фақат хатман дуруст нависам, дар кораи ки дар номерои шумо код меравад. ҳозир ман бародаро дар ҷа номерома менависем. баъд номеротон менависем, баъд дар ҷа янеро бота зер мекунем. ина галочка пайдо мешавад, баъд продолжить мекунем. продолжить дар ҳамун номерои шумо код меравад. номероро ку ай телефон, рақами телефон сообщение мегирем. ина ҳозир омад 33 53. подтвердить мекунем. ина дар ҷа гуфтесай ки парол принимат кунем. ина кушода мемонем ки рақамҳоро бинемда хулас. агар ира чашмам ин маҳкам меша, кушода мешавад. мисол гуфтесай ки дар ҷа 7 символ бошад бояд. менависем мисол 123 456 менависем. хай дар ҷа мена 123 мемонем. латински букви ва дар ҷа якта ҳарфи калон мегирем. ҳарфҳои англисӣ қатӣ, я ҳарфи геви фера мегирем. баъд дар ҷа ягон решотка, ягон чӣ мемонем. ина дар ям дидем галочка пайдо шид, решотка доллар пайдо шид. баъд дар ин ҳарфҳои майдаро менависем. ана тамом.
ана пароли мо придумар шид. Баъд амира да ягон блокнот нависта мемонем ки ҳамун аётон биромад, баъд бо нависанда. Баъд ира маҳкам мекунем, баъд регистратсия мекунем. Тамом. агар компютер дошта бошем сохранӣ мекунем, телефоном дошта бошем сохранӣ мекунем номероро дар вай. Ина биромад бародаро, ина биромад. Тазе ки шумо мебинед дар инҷа полни чизро нишон дод. Перевод, платежи, пополнить кошелёк, банковский карты, ввод денег, ещё поиски поли. Ина пули ман неста. Ягон хел пул надорам. Пополнить мекунем, медроем пополнить пулам пул мекунем. Мисол ана ҳоз дар инҷа нишон медиҳам. Ина ин зурайда ба воситаи онлайнам парта мешава, банковский переводам парта мешава без комиссия. Ба агар киви банк бошад, аз телефонам гирифта мешавад, фақат телефонои Таҷикистон намешавад, фақат ҳамун айваги банковский карта через интернет банкам парта мешавад. Хай бародар азиз, шумо ина фаҳмиден, чизе ки ман нишон додисам, фаҳмидагиҳо фаҳмид. ба фикри ман видеоро охир мерасонем, барое ки вақт бисёр кам аст. То видеои оянда бародари азиз, ана шумо агар ба шумо видео маъқул шуда бошад, як лайк, подписат монданат фаромӯш накунед бародаро. Хай то видеои оянда ана айдастмон чизе ки омад ба шумо ёрдам мекунем бародари азиз. Хай барори кор ба ҳама.